ба ташкилоти ҷамъиятии дунёи меҳр ин навбат боз як модари ғамдида муроҷиат намуд. доғи фарзанди ҷавонмарг, бемории якка писар рӯз аз рӯз санавбару шавҳарашро ҷигархун менамояд. ин зану шавҳар ки маъюби гурӯҳи дуюм мебошанд, ба дастгирӣ эҳтиёҷ доранд. онҳо якка писари худро аз доми марг наҷот доданд ва бо ҳазорон умед ба камол расониданд, то дар дами пирӣ дастгириашон бошад. писарам балбома рафтан балбо ҳамсарам этталагарги писарам миёнашига ғалтириги миёнашикастиги бо балба миёнашба ҳанекариги писарасмас писарасмаскариги шиланча пешанда ол худош меомонад шиланча азоб ин ба писарамба майнаш гуфтам ҳеҷ босам шувоҳатаду гуфтам умрудро бинад ҳамад гуфтам бачаам гуфтам модешкумам мед куда мананда бас мебасиги пулам не сандағанда ҳамина меҳнат кунасин меҳнат кунем. беморие пойбанди фарзандашон гардиду акнун ягона умедашон аз шумост бинандагони азиз. зеро давоми чанд сол мешавад ки ин оила дар шароити вазнин зиндагӣ дорад. хонаи онҳо дар ҳолати садамавӣ қарор дошта тарз аз он доранд ки рӯзе девораҳои фарсуда бар сарашон фурӯ меравад. барои ҷамъоварии маблағ баҳри таъмири хонаи санавбар дар бозору мағоза ва нуқтаҳои савдои вилоят қуттиҳои хайриявӣ барномаи дунёи меҳр амал менамояд. инчунин шумо метавонед тариқи ҳамёни мобилӣ кӯмаки худро равона созед. биёед то дар ин моҳи хайру савоб дастгири ҳамдигар бошем.